субҳи 1 ноябр ҳамагӣ пас аз 14 соати бозӣ бо тими Испания футболбозони мо барои барпо кардани тамрини навбатӣ ба майдони Кампо да Эстиваи Витория ҷамъ шуданд. қабл аз шурӯи машқи имрӯза сармураббӣ Зайниддин Раҳимов муфассал дар бораи бозии дишаба бо Испания ҳарф зада, иллат ва заъфҳое ки боиси чунин бебандуборӣ дар ҳаракати футболбозони мо шуд, ибрози андеша кард. инчунин дар бораи чӣ гуна дар оянда ба ин гуна ҳолат рӯбарӯ нашудан ба футболбозон машварат дод. сипас футболбозон тамрини имрӯзаи худро шурӯъ карданд. пас аз ҳар як бозӣ машқи баъдии барпо мешуда тақрибан 1 соатро дар бар мегирад ва дар ҷараёни он футболбозон бештаран ба иҷроиши машқу тамринҳои муайяни барқарорсозии бадан фаро гирифта мешаванд. ба фарқ аз 3 машқи қаблии барқароршавӣ, футболбозон умуман дар ҷараёни тамрини имрӯза бо туп кор накарданд. баъди бозии бухти динагина аз дастаи тими Испания мо бачаҳоро овардагим ҷа барои машқҳои гузаронӣ барои худшона асоси ҳисоби психологӣ, ҳисоби оромшавӣ ки бозӣ ки натиҷа ки шумо дидем ба ҳисоби 5-1 боғ шид. ази амаи таври психологии мо бачаҳоро настрой кардем барои дастаи тими Аргентина. бегоботи ҳар чизе ки даст бо мезгаронем хатоиашонро ишора метиҳем. Он хатои биат бисёр кардагиян чанд қайд ки мо қадшон кор кардем. кам нофаҳмӣ аст. ози бо инами нофаҳмиро мо бояд кӯшиш кунем, ҳаракат кунем, инро нест карда ба дастаи Аргентина бояд барои баромад кунем. қатъи назар аз натиҷаи бозӣ бо Испания, ҳоло барои наврасони футболи кишвар имкони баромадан аз гурӯҳ ба даври ҳазфӣ ҳаст. бо дарки ин ҳолат аз ҳоло ҳайати кишвар даста ҷамъона омодагиҳои худро ба бозӣ зидди Аргентина идома дода истодаанд. дар чунин лаҳзаҳо муҳим аст то натиҷаи бозии гузаштаро фаромӯш карда баҳри фардои рахшон талошу муборизаро идома дод. гузориши Парвизи Маҳмадамин ва Фирӯз Бахтибеков аз шаҳри Виторияи Бразилия.